салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанони азиз. Умедворам ки хубу бардам бошед. Ҳамватанони азиз, ду-се хабари хуш дорем иншоалло. Якум хабар, рӯзи якшанбе акаи Исроил иншоалло ба роҳ мебироянд. Ҳамин якшанбе касое ки дар шаҳри Екатеринбург ба Тоҷикистон, шаҳри Хуҷанд, тамоми минтақаҳош то Истарафшану ин тараф то масҷои кӯнаю ҳамон ҷоям иншоалло ташкил мекунем. Бора бурда истодаанд ноҳияи айнӣ тамоми деҳаҳояш аз Урметан сар карда боло то Искандаркӯло, Ҳайронбеду, Махшевату поён ҳама ин Путхин, Гузари Буд, онҷа Рарз, поён ҳама ҷош Зосуну, Сангистону, худи Варзи Манор, маркази ноҳияи айнӣ. Дӯстои азиз, номерои Аки Исроил дар зер навур мешавад. ватсапашон вай одам агар Тоҷикистон рафт, дар ватсап любое время мақсад метавонед нависед, яке роҳ бошанд дар чӯли Қазоқистон. Ватсап обязательно шумо ба ҷавоб метиҳанд. Ногуфта намонад дӯстои азиз, билетҳои арзон аз Россия ба Тоҷикистон аз Москва то ба шаҳри Кӯлоб 7000 ҳаст, 6500 ҳаст. Душанбе 10-10,5-11,000 ҳаст. Аз Екатеринбург ба Хуҷанд 10,500. аз Хуҷанд ба Екатеринбург 16,5-17,000. дӯстои азиз, хело билетҳо арзон шуда истодаанд аз ҷониби Россия. Ва ногуфта намонад дӯстои азиз, границаҳо, баъзе бародаро савол додагӣ буданд ки границаҳо кушода истодааст. Кушода шудагӣ дӯстои азиз, дар ватсап нависед. Агар граница хоҳед пресскат кардан, номерои Аки Ҷонибекро ба шумо тавсия медиҳам. ва бародар чанд сол шуд мақсад ҳамин чӣ ба роҳ ба ҳастанд. иншоалло корро бо сар кардагӣ. дӯстои азиз, занги шуморо интизор ҳастем. боқӣ дар амони Алло бошед. Салому алайкум.